ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки ин навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. довталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC Дастин Порие гуфт ки фарқият байни Ҳабиб Нурмагомедов ва Ислам Махачев дар чист. малакаҳои ислам дар усулҳо дар ҷуҷитсу аз Ҳабиб дида зуртар аст. Ҳабиб якчанд усули буғӣ карданро дошт ки онҳоро хеле хуб истифода мебурд. лекин ислам бошад риск мекунад. дасти туро ба усул мегирад ва наметарсад ки мавқеи худро аз даст медиҳад, чунки ӯ гӯштини худро истифода бурда боз мавқеи худро бармегардонад. ислам дар ҷуҷитсу хатарнок аст ва дар стойка низ ӯ аз Ҳабиб дида зуртар аст. ман боварӣ надорам ки баъди ин муҳориба боз ба ман имконият барои унвон ҷангидан медиҳанд. аммо ҳамчунин ман фишор ҳис намекунам, чунки ман шахси воқеиятанам. дар синни 17-солагӣ ман дастпӯшак пӯшидам барои гуфтан ки ман беҳтарин дар ҷаҳонам ва рӯзи 2 июн ман ният дорам ки ин корро кунам. албатта кафолат нест ки ман ғолиб мешам, чунки ман бо беҳтарин ҷангувар дар ҷаҳон новобаста аз вазн меҷангам. лекин ман худро ҳам ҷисман ва ҳам рӯҳан омода карда истодаам то ин ки беҳтарин баромади худро нишон диҳам ва орзуи худро амалӣ гардонам. аз пушти орзу рафтан ин таърихи тамоми умри ман аст, гуфтааст Порие. ва дӯстон бояд гуфт ки муҳориба байни Дастин Порие ва Ислам Махачев рӯзи 2 июн дар турнири UFC 302 баргузор мегардад ва Махачев аллакай дар амрико қарор дорад ва тамринҳои худро идома дода истодааст. имрӯз ба ӯ дастпӯшакҳои тиллоӣ доданд ки рӯзи муҳориба бо Дастин Ислам бо ана ҳамин дастпӯшакҳо ба муҳориба мебарояд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт ки фикрҳои худро тағйир дод ва акнун зид нест ки бо Макс Холлоуей чорум муҳориба гузаронад. акнун вақте ки Макс соҳиби камарбанди BMF шуд, мо бояд ки чорум муҳориба гузаронем. пеш ман доимо фикр мекардам ки барои чӣ ман боз бояд бо ӯ муҳориба гузаронам ва акнун фикр карда қарор баровардам ки ин муҳориба маъно дорад. пеш ин муҳориба 3-0 ба фоидаи ман буд ва ман ба худ мегуфтам ки барои чӣ ман бояд ки тамрин карда барои чорум муҳориба зидди ӯ баром. аммо акнун камарбанди BMF чизе ҳаст ки ман ин чизро надоштам. аз ҳамин сабаб акнун ман зидди ӯ ҷангидан мехоҳам. мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки Александр Волкановский ва Макс Холлоуей 3 маротиба муҳориба гузаронидаанд ва дар ин 3 муҳориба Волкановский ғолиб шуда буд. шаби гузашта рақиби дар пеш истодаи Муҳаммад Наимов Мелсик Багдасарян формаи худро пеш аз муҳориба нишон дод ва бояд гуфт ки ӯ дар формаи хеле хуб қарор дорад ва маълум аст ки ӯ барои ин муҳориба ҷиддӣ омода шуда истодааст, чунки Муҳаммад рақиби хеле хатарнок аст. ҳамчунин чанд муддат пеш Мелсик навори тамринҳои худро бо Арман Царукян нашр карда буд ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ дар гӯштӣ низ ҷиддӣ омода шуда истодааст, чунки Муҳаммад на танҳо зарбазани хуб ва балки гӯштингири хуб аст. ва айни замон Наимов гӯштини худро дар Осетия бо ҳамроҳии чемпиони ҷаҳон, чемпиони олимпӣ Заурбек Сидаков боз ҳам хубтар карда истодааст ва Мелсик ин чизро медонад. барои ҳамин ӯ низ бо гӯштингир Арман Царукян тамрин карда истодааст. ногуфта намонад ки муҳориба байни Муҳаммад Наимов ва Мелсик Багдасарян рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад ва мо албатта ки ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.